салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам омода намудани 2 намуд нӯшокии бо мева, яъне коктейли мевагиро барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ гуна дидед? Дар аввал анамин гуна қулфинаеро, яъне клубникаро аз баргҳояш ҷудо карда дар зарфе ки бо блендер лад мезанем мегирем. Баъдан 2 қошуқ асал ҳамроҳ карда бо блендер кам яъне ширро ҳам ҳамроҳ карда хуб лад мезанем. метавонед ки ба ҷои асал шакар ё ин ки сахни пудра ҳам яъне истифода баред. ва дуюм намудаш бошад дӯстони азиз, бо банана ҳаст. Як бананро яъне майда карда, банан ки ширин аст, 1 қошуқ асал ҳамроҳ карда ширро кам анами хел ҳамроҳ мекунем ва хуб лад мезанем бо блендер. фикр мекунам ки аз хӯрдани ин нӯшокиҳо табу рӯҳатон болида мегардад. бо иштиё бошед дӯстони азиз, моро ҳамроҳӣ намоед.